кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ корхонаи дузандагии Гулистони Душанберо ба фурӯш гузоштааст. Ин корхонаи дузандагӣ ки qaблан ба Зайд Саид вазири пешини саноат ва Дмитрий Фиртиш сармоядори украинӣ тааллуқ дошт, бори севум ба савдо гузошта мешавад. Мақомот qaблан гуфта буданд ки корхона дар ду музоядаи гузашта харидорӣ пайдо накард. кумитаи давлатии сармоягузорӣ ин бор бино ва иншооти ҷамъияти саҳомии кушодаи Гулистонро бо нархи ибтидоӣ 784,436 сомонӣ ба фурӯш гузоштааст. Як манбаи огоҳ рӯзи 19 май гуфт ки музоядаи фурӯши Гулистони Душанбе рӯзи 23 май имсол дар пойтахт доир хоҳад шуд. корхонаи дузандагии Гулистон ки дар кӯчаи Теҳрони Душанбе ҷойгир аст, то замони мусодира шудан ба Дмитрий Фиртиш миллиардери украинӣ ва хонаводаи соҳибкори зиндонӣ Зайд Саид мутааллиқ буд. Ин корхона шими ҷинс ва куртаи пахтагин истеҳсол карда, маҳсулоташро асосан ба кишварҳои Аврупо содир менамуд. Ин корхона соли 2014 пас аз боздошт ва зиндонӣ шудани Зайд Саид бо қарори додгоҳи иқтисодии шаҳри Душанбе ба фоидаи давлат мусодира гардид. Пас аз мусодираи он корхона нуфузашро аз даст дод ва дар пайи як мушоҳидаи хабарнигори радиои озодӣ дар 2 соли қабл дастгоҳҳояш низ кор намекард. ҳукумат бори аввал соли 2014 ин корхонаро бо нархи 32 миллион сомонӣ ба фурӯш гузошта буд. Дмитрий Фиртиш дар оғози соли 2000 як муддат ба таври фаъолона ба бозори Тоистон пой гузошт ва дар соли 2002 Тоҷиказод бузургтарин корхонаи тавлиди нуриҳои минералӣ воқеъ дар шаҳри Кушонёни вилояти Хатлон ва соли баъд корхонаи дузандагии Гулистон дар маркази Душанбе ва корхонаи абрешими Хуҷанд дар маркази вилояти Суғдро хусусӣ гардонд. Аммо тиҷоратҳои Фиртиш дар Тоҷикистон омад накард. Тоҷиказод ба далели қатъ шудани воридоти гази Ӯзбекистон ҳанӯз соли 2008 аз кор монд ва умури Гулистонро ҳам ӯ дар солҳои охир ба наздикони Зайд Саид супурда буд ки гардонаш кунанд. Тоҷиказод дертар ба ихтиёри давлат гузашт. Зайд Саид соли 2013 баъди таъсиси ҳизби Тоҷикистони нав боздошт ва дар доираи чанд парванда ба 29 соли зиндон маҳкум шуд. ӯ ва тарафдоронаш ин ҳукмро сиёсӣ хонданд.